ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Domti J. имрӯз 24 июли соли 2023 ва пешкаши шумо 10 хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо ва имрӯз пешкаши шумо мегардад ҳавлии фурӯшӣ бо ремонт бо нархи амагӣ 140 000 сомонӣ. ду хонага дар шаҳри Душанбе дар Зебушка дӯстони азиз, инчунин се хонага дар Зарафшони шаҳри Душанбе, ҳавлии фурӯшӣ дар Варзо бо нархи 130 000 сомонӣ, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри Туз, ду хонага дар Мясокомбинат шаҳри Душанбе, ҳавлии фурӯшӣ наздикии Аманал шаҳри Душанбе ва инчунин ду хонага бо ремонт дар шаҳри Душанбе дар Гипрозем бо нархи 315 000 сомонӣ ва ду хонага бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи 300 000 сомонӣ. инчунин боз якта дигар ду хонага дар Правсоюзи шаҳри Душанбе. хулас хонаҳои хуб дар имрӯза навормон бисёр ҳастанд. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳен, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки мо муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем ҳар як хонаро якта ба якта нишон медиҳем. ҳавлии фурӯшӣ бо таъмир ки нархаш ҳамагӣ 140 000 сомонӣ мебошад. бо диққат гӯш кунед, 2 сотиқ замин ва 2 дар хона дорад. ҷойгир аст дар деҳаи Табибон, ноҳияи Рӯдакӣ. чӣ хеле ки мебинед, ҳавлӣ таъмир дорад дӯстони азиз ва нархаш ҳамагӣ 140 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 0909 мебошанд. WhatsApp доранд. аз номи канали Domti J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. ва ин ҳавле мо сиёмкаи алоҳидаша дар каналмон дорем. маслкаша дар комментария ҳамин видео мемонам. марҳамат, даромада тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар пушти поликлиникаи 8 пушти Зебушкада ҷойгир аст. хона дар 9 мошина ҷойгир мебошад. бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. 57 метри квадратӣ, ду хонага дар доми 13 этажа, яъне бино аз 13 ошина иборат аст. хона дар 9 мошина ҷойгир мебошад. ду хонага 57 квадрат. нархи хона бошад 480 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Domti J муроҷиат кунед дӯстони азиз. рақамҳои Россия, рақамҳои WhatsApp мебошанд. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон ҷойгир аст. пеши бозорчаи Зарафшон. бино аз 14 ошона иборат мебошад. бинои новостройка. хона дар 7 ошонаш ҷойгир аст. се хонага мебошад бо масоҳати 96 метри квадратӣ. таъмири хона нав аст дӯстони азиз. ҳоло ҳеҷ кас баъд аз таъмири хона дар ин хона зиндагӣ кардагӣ нест ва нархаш бошад бо маслиҳат. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Domti J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони гиромӣ. боз такрор мекунем, нархи хона бо маслиҳат аст. барои фаҳмидани нархи хона ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед дӯстони гиромӣ. ва тамошобинони азиз, сиёмкаҳое ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан, мо ускорид карда дар навормон мондем. агар хоҳед амин видеоҳоро бе ягон хел ускорина тамошо кунед, ба рақамҳои WhatsApp-и соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Чангалак. се дар хона дорад, як коридор, ду подвал, таъмир дорад, зиндагӣ карда мешавад. 4 сотиқ замин мебошад. пеши кӯли Душанбеда ҷойгир аст. 4 километр болояй аз кӯли Душанбе. срочно сум дар кор шудагӣ, барои ҳамин мефурӯшад мегӯяд соҳиби хона ва нархаш бошад 130 000 сомонӣ. илтимос фақат харидор занг занад, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед дӯстони азиз. ва дӯстони азиз, наворҳое ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан, мо ускорид карда дар навормон мондем. агар хоҳед амин видеоҳоро бе ягон хел ускорина тамошо кунед, ба рақамҳои WhatsApp-и соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри Туз ҳавлӣ мебошад. 12 сотиқ замин аст. ҳавлиш калон.
7 дар хона дорад, кухни гарнитурушхата, яъне кухни гарнитур дорад, баня типа сауна кардагӣ, оғилхона ҳаст, қариб 15 метр мебошад, баъд боғам доранд. Мевадиҳанда ҳамаш документи хона қонунияй, хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад, медураву зиндагӣ мекунӣ, нархаш $60,000 боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед. рақамҳое ки охирашон 75 мебошанд, ватсап доранд. ҳавлӣ дар ноҳияи шаҳри Туз ҷойгир аст. чӣ саволе ки дорен ба соҳиби хона муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ин хонаям сиёмкаша ба мо соҳиби хона равон кардан, мо ускорид карда дар навормон мондем. агар хоҳем ҳамин сиёмкаи ҳамин хонаи ба ягон хел ускарина тамошо кунед, ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Мясакамбина ҷойгир аст. ду хонага бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар 5 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошона иборат аст. лифт надорад дӯстони азиз. хона чӣ хеле ки мебинед таъмири бениҳоят зебо дорад. таъмираш нав ва баъд аз таъмир ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест дӯстони азиз. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст. детски площадка, мактабҳо, садикҳо, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст дӯстони азиз. худи биноам бениҳоят бинои хуб мебошад. нархи хона 550,000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ин хонаи мо сиёмкаи алоҳидаша дар каналмон дорем. ман ссилкаша дар комментария видео мемонам, ҳатман даромада тамошо кунед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур дар деҳаи Муғулон ҷойгир аст дӯстони азиз. пеши масҷид, хонаи рақами 48, роҳаш через Аманал мебошад дӯстони азиз. ҳавлӣ ба Аманал бениҳоят наздик аст. об ва барқ доимӣ, ҳуҷҷатҳои хона ҳамаашон 100% мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 0772 мебошанд. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. нархи ҳавлӣ $50,000 боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат дӯстони гиромӣ, 6 сотиқ замин ва 6 дар хона дорад. хона таъмир дорад. мехарем, медурену зиндагӣ мекунем. ва ин ҳавлия дӯстони азиз, мо навори алоҳидаша дар каналмон дорем. ман ссилкаша дар комментария видео мемонам, ҳатман даромада тамошо кунед. ва дӯстони гиромӣ, ҳатман баъд аз ҳар як тамошои навор ба комментария дароед ва бинед дар он ҷо мо баъзе вақт ссилкаҳои хонаҳоро мемонем. барои ҳамин ҳатман даромада тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Гипразем ҷойгир аст, кӯчаи Навбаҳор. ду хонага мебошад бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар 6 ошонаи бинои новостройка. аз масоҳати хона маълум аст ки як хонага ба ду хонага табдил додагиянд. хона таъмир дорад дӯстони азиз. бинои тайёр мебошад. дом аз 9 ошона иборат аст. хона дар 6 ошонааш ҷойгир мебошад. ҳуҷҷатҳо шартнома. хона дар пушти заправкаи Фароз ҷойгир аст. дар наздикиш ҳамаи намуди маршрут ҳаст. масҷид, мактабам ҳаст. нархи хона бошад 315,000 сомонӣ боз савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Жилмассив ҷойгир аст, ноҳияи Шоҳмансур. ду хонага мебошад бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои советӣ. доми чорошонагаи кирпич мебошад. барқ ва об, отопления мушкил нест. хонаҳо дарун ба дарун мебошанд. ванна, туалет якҷоя. дар атрофи дом масҷид, мактаб, садик, бозор, поликлиника қарор дорад. таъмири миёна дорад. транспорт 5, 16, 18, 35 плюс автобуси 2, 4, 7, 37, 43, троллейбуси 9 ва 10 мегардад. барои абмен занг назанед, фақат фурӯшӣ мебошад, мегӯяд соҳиби хона. нархаш бошад 295,000 сомонӣ боз савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, хона дар бинои кирпични ҷойгир аст. кадоме надонад, дар бинои кирпични ҳама вақт як хонааш дарун ба дарун аст.
яъне агар ду хонага бошад як хонааш дарун ба дарун, се хонага ҳам бошад якта хонааш хонаи алоҳида, дутаи дигараш дарун ба дарун мебошанд. ин ҳамин бинои кирпичния вақти саюза вақти бардошта буданд, проектошон ҳамашон ҳамхали ҳаст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Правсаюз ҷойгир аст. ду хонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ як хонагара ду хонага кардагиянд. Дӯстони азиз, дар калитсавои Правсаюз дару треза задагияй, монтаж ва шкатур падмаяк кадагияй, лифт часпондагияй. Дӯстони гиромӣ, хона дар 8-ум ошона ҷойгир аст. Навастройка мебошад бе таъмир. нархаш 353 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони гиромӣ. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар WhatsApp биён ки мо муроҷиат кунем. ва дӯстони азиз, оиди барномаи наве ки мо дар навори пештарамон гуфтем, сабти барномаи нав худо розӣ бошад дар моҳи август, дар аввали моҳи август баргузор мегардад. мо кӯшиш мекунем дар аввали моҳи август барномаи навамонро ба навор гирем ва тақрибан то охири августа барорем шад. Чунки монтажи ин гуна навор бениҳоят вақти зиёда мегирад. агар ҳар рӯз ним соатӣ ҳам ҷудо кунӣ, тақрибан 2 ҳафта пас шояд монтажаш тайёр шавад. бениҳоят барномаи ҷолиб, барномаи шавқовар мешавад. умедворем ба ҳамаи шумо махкул мешавад. барнома тақрибан 1 соат давом метиҳад, аз 40 то 60 минута, ва умедворам ки ба шумо махкултон мешавад. метавонед ба ҳазур шишта ҳамин барномаро ҳамчун як филм, ҳамчун як кино тамошо кунед. умедворам ба ҳамаатон махкул мешавад. бо хонаҳо алоқамандӣ дорад, аммо боз як чизҳои шавқоварам дорад. камтар пас дӯстони азиз, мо кӯшиш мекунем маълумоти пурра оиди ин барномаи навамон пешниҳоди шумо кунем. ҳоло барвақти баъд аст дӯстони азиз, ҳоло мо ҳамашро тайёр карда истодаем, сценарияро навистестем. камтар пас дӯстони гиромӣ интизор бошед, ҳамашро ба шумо мефаҳмонем. ба инстаграми мо обуна шавед дӯстони азиз. мо рафти ҳамин сабти навори ҳамин барномаро дар инстаграмон, дар историяи инстаграмон нишон додан мегирем кам кам. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.